салом дӯстон, дар Лигаи Чемпионҳо даври панҷум ҷараён дорад ва аллакай дар бисёре аз гурӯҳҳо натиҷа маълум аст. Имшаб бозиҳои боқимонда баргузор мешавад ва мо баъди он дар як видео алоҳида хулосаи худро баён медорем. Ҳоло ба хабарҳои муҳимтарин таваҷҷӯҳ мекунем ки дар олами трансферӣ чӣ навгуниҳо аст. Ба ин видео лайк монда, агар меҳмон шуда бошед ҳатман обуна шавед. Мо бошад сар мекунем. Дӯстон, имрӯз давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва маълум мегардад ки кадом дастаҳо ба плей-офф мебароянд ва кадомашон роҳи худро дар Лигаи Аврупо идома медиҳанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид дубора ба беҳтарин футболбози қораи муомалагари кореягӣ Сон Хен-мин маъруф гузорӣ кардааст. Дастаи шона дар замони роҳбарии Флорентино Перес ки беҳтарин президенти футболи муосир мебошад, аслан ба футболбозони синну солашон калон таваҷҷӯҳ намекунад, аммо ин дафъа ба таври истисноӣ ҳадафи ҷиддӣ доранд. Зеро ба Соналдиньо ҷаноби Карло Анчелоти ҳавасманд аст. Сармураббии дастаи шона ба маҳорати бозингари дастаи Тоттенхем мафтун буда аз роҳбарият хоҳиш кардааст ки ӯро дар равзанаи трансферии тобистона харидорӣ намоянд. Папа Карло ба худаш боварӣ дорад ки Сон Хен-минро ба сатҳи нав мебарорад. Ҳамлагари кореягӣ аслан аз тоифаи бозингарони топи сайёра аст, аммо дар дастаи ҳунарнамоӣ мекунад ки аз гирифтани ҷоизаҳо маҳрум мебошад. Худи бозингар ҳам мехоҳад қадами навбатиро гузошта дар фаъолияти хеле кӯтоҳи футболбозиаш ягон ҷоиза ба даст орад. ҳатто ба дастаи Тоттенхем омадани сармураббии маъруф Антонио Конте ӯро боз дошта наметавонад, агар ҳадафи Реал Мадрид ҷиддӣ бошад. Шартномаи Сон Хен-мин бо дастаи шаҳри Лондон то соли 2025 амал мекунад ва арзиши ӯро 75 миллион евро муайян кардаанд. Айни замон ӯ 30 сола аст ва ин ягона монеа барои амалӣ шудани трансфер мебошад. Бори охир нафаре ки дар чунин синну сол ба дастаи Реал омад Диего Лопес буд ва он ҳам дарвозабон. Аз ин лиҳоз эҳтимолияти амалӣ шудани ин муомилот хеле кам арзёбӣ мешавад. Аз сӯи дигар Реал дар як сол 60 бозӣ бояд анҷом диҳад. Сон Хен-мин бозигари меҳнатӣ аст ва ғайр аз ин дар мавқеи худаш яке аз футболбозони беҳтарин ба ҳисоб меравад. Ҳамчунин артиши бузурги мухлисон аз Осиё барои бароварда кардани орзуи Сон Хен-мин ва аз ҷиҳати маркетинг маблағи хуб ба даст овардани Реал Мадрид заминаи хуб фароҳам меорад. Барселона то дунё бо қист бо бозингароне ки маоши баланд мегиранд мушкил хоҳад дошт, ҳатто бо онҳое ки дар замони президентии Лапорта даъват гардиданд. Шумо аллакай хабар доред ки каталониҳо дар мавсими оянда аз чанд бозингари худ ки ҳам маоши зиёд мегиранд ва аз нигоҳи варзишӣ ҳам ба даста манфиате надоранд халос шудани аст. Ба сафи Жерар Пике, Сержи Роберто ва Серхио Бускетс нимҳиватгари нави даста Франк Кессия ҳамроҳ шуд. Барселона аз бозиҳо қаноатманд нест ва мехоҳад дар наздиктарин фурсат бозингари дарди сар тарки даста намояд. Футболбоз ба он маоши зиёде ки мегирад арзанда бозӣ намекунад. Дар Барса ба чунин хулоса омаданд ва ин ҳам дар ҳоле ки ҳанӯз 6 моҳ нагузаштааст аз рӯзи омадани бозингари бо маҳорат ва нафаре ки дар дастаи Милан капитани дуюм буд ва баъиси чемпиони Италия ба дастаи Барселона ҳамчун агенти озод пайваст. Гап сари ин ки Франк Кесси ба таври кофӣ имкон надошт ки худро нишон диҳад. Баъзан осебу ҷароҳат ба Кесси мушкилиҳои зиёд эҷод кард ва муҳимтар аз ҳама дар мавқеи ӯ гави интихоби асосӣ барои Хави мебошад. Ин бозингар ҷавон асту худашро барои даста қурбон мекунад. Кесси бошад барои мисол дар бозии тақдирсоз бо дастаи Интер дар голи сеюм хоҳиш надошт ки аз пайи Гозенс давида ӯро таъқиб намояд. Ин ҳам дар ҳоле ки ӯ ба тозагӣ вориди майдон шуда буд. Бояд дар амал исбот мекард ки арзанда аст барои бозӣ кардан дар ҳайати дастаи Барселона, аммо ба ҳар ҳол баъд аз 6 моҳ фурӯхтани бозингари як андоза тасмими шитобкорона бошад. Дастаи ПСЖ дар ин мавсим барои ба даст овардани ҷоми гӯшлаққаи Лигаи Чемпионҳо ҳадафҳои ҷиддӣ дорад. Дар бозии даври панҷуми гурӯҳи фаронсавиҳо ба дебютанти мусобиқа дастаи Маккаби Хайфа ягон раҳмӣ накарданд. Сегонаи ҳамлагарони Париж Неймар, Мбаппе ва Месси ба дарвозаи дастаи изроилӣ борони голҳоро зада саранҷом бо ҳисоби калони 7-2 рақиби худро саркӯб намуданд. Ғайр аз мухлисони дастаи ПСЖ дар майдон бо навиштаҷоту овезаҳо нисбат аз кишвари Фаластин пуштибонии худро нишон доданд. ҳанӯз дар оғози бозӣ ҳангоми эълон кардани ҳайати дастаҳо дар майдон парчамҳои Фаластин дида мешуд ки навиштаҷоти онро чунин тарҷума кардан мумкин аст: зиндаву поянда бод Ғаза, Фаластини озод.
аз ин пеш ҳам мухлисони PSG пуштибони худро аз Фаластин баён дошта буданд вақте ки ба нишони эътироз аз агрессияи давлати Изроил моҳи сентябр бозии якуми Маккаби ва PSG бойкот эълон намуданд. Пеш аз бозии дуюм дастаи Париж огаҳ карда буд ки ҳар гуна маъракаҳои эътирозӣ агар ба клуб дахл надошта бошад маҳкум мекунанд ва гунаҳгорон аз майдон хориҷ карда мешавад. Нигоҳ накарда ба ин мухлисон садои худро баланд карда аз кишвари манзулаи Фаластин дастгирӣ намуданд. Аҳсан ба мардуми ҷасур. Дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб меравад. Онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описание буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. дар ҳамон рақобати дар боло гуфташуда Месси 2 гол зад ва 2 ассист анҷом дода аввалин нафаре гардид ки дар топ 5 чемпионати Аврупои аз рӯи системаи гол ҷамъи пас омори худро ба адади дурақама расонд. Айни замон Месси 11 гол 12 ассист ба номаш сабт кардааст ки ин дар 16 бозии дастаи PSG мебошад. ҳамлагари аргентинӣ дар мавсими гузашта каме дами худро ҳод карда омодааст акнун баландтарин қуллаҳоро забт кунад. Инро ба назар гирифта дастаи шаҳри Париж фавран ба Месси шартномаи нав пешниҳод кардааст. Журналисти фаронсавӣ Адриан Грен дар саҳифаи твиттери худ дар ин бора хабар дод. Аз рӯи маълумоти манбаи ӯ маҷаллаи Le Parisien ба Лео то соли 2024 идома додани ҳамкорӣ пешниҳод шудааст ва дар идома ба як соли дигар онро метавонанд тамдид кунанд. Танҳо як мушкилӣ пайдо шудааст ки ин маоши Месси мебошад. Футболбози аргентинӣ 41 миллион кор мекунад. Соли гузашта Париж барои маош 350 миллион сарф карда буд ки ин бояд дар як тавозуни муайян дароварда шавад. Месси мисли Неймар ҳеҷ гоҳ дар Париж асир намеафтад, аммо аз ин варианти беҳтар барои ӯ пайдо намегардад. Ба дастаи Барселона баргаштан чӣ гуфта? Шояд розӣ нашавед, аммо чӣ гунае ки қаблан ишора карда будем, ҳоло ҳам барои бозгашти ӯ ба хонаи худаш монеъҳо ҳаст. Умуман дар чунин сину сол иваз кардани муҳит хеле мушкил паси сар мегардад. Барои худи ӯ дар Париж як сол лозим шуд ки то мутобиқ гардад. Ҳоло томи таваҷҷӯҳи Месси ба ҷоми ҷаҳон равона карда мешавад ва ӯ мехоҳад қаҳрамон гардида баъдан дар бораи ояндаи худ фикр кунад. Дар ин ҳолат Месси метавонад маротибаи 8-ум ҷоизаи туби тиллоиро ба даст орад. Наход ки баъди ин ҳам ӯ аз футбол сер нагардад. Чанд рӯз пеш ӯ бо ҳасрат гуфта буд ки мехост 25 сола бошад ва ҳамаи муваффақиятҳо дар пеш бошад. Ҷуд Беллингем ба дастаи Реал як қадам наздик шуд. Барои футболбози бо истеъдоди англис дастаи шоҳона ба ғайр аз маблағи хеле калон ҳамчунин як бозингари худро қурбон мекунад. Ба Беллингем топ дастҳо мубориза мебаранд ва Боруссия дақиқан наметавонад ӯро дар ҳайати худ нигоҳ дорад. Аммо дар Дормунд мехоҳанд бо як тир 2 нишон зананд. Онҳо ивазкунандаи Беллингемро аз худи Мадрид ёфтанд. Аниқтараш ин футболбоз ҳоло дар дастаи Милан бозӣ мекунад, аммо ба Реал тааллуқ дорад. Дормунд розӣ хоҳад шуд ки бозингари англисро ба дастаи шоҳона фурӯшад, аммо бо як шарт: Испаниё бояд ҳаққи Браҳим Диасро ба дастаи Боруссия диҳанд. дар ҳайати дастаи Милан Браҳим Диас беҳтарин бозии худро нишон медиҳад ва Реал шояд бо дили нохоҳам аз футболбоз даст кашад. Дар Мадрид чунин як таҷриба солҳои охир хеле фоидаовар аст ки бозингарон ба аренда рафта баъди бозгашт ба фигураи асосӣ табдил мегарданд, аммо ин дафъа мушкилӣ ба вуҷуд омадааст. Агар Реал розӣ нашавад, Дормунд бар ивази маблағи калон бозингари худро ба дастҳои англисӣ мефурӯшад. Агар онҳо Азарро талаб мекарданд, Реал худаш дастафка мекард. ба ҳамин тамом, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.